салом мерасонам ба бинандаи беният гироми радиозодӣ ва ба ҳамаи онлоҳое ки ин лаҳзаҳо ба озодӣ видеоканали мустақими радиозодӣ дар ютуб пайвастанд. Шалои Гулхоҷа ҳастам, чун ҳамеша дар ҳамин вақт дар хидмати шумо, яъне соати 10 ба вақти Прага ва соати 1 ба вақти душанбе, ки дар ҳамин вақт барои шумо бинандаи азиз ман кӯшиш мекунам дар чанд дақиқа сархати хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро бигӯям, то ин ки шумо ҳам дар ҷараён бошед. Ва баъди ин азизон, ман ҳамаи шуморо баъд аз расояти 3 соати дигар дар пахшу мустақими барномаи хабарӣ интизор мешавам, ки тавре шумо агар бинандаи доимии мо бошед, медонед ки ин барнома 15 дақиқа идома мекунад ва хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро дар бар мегирад. Албатта гузоришҳои ҷолиб ҳам кам нестанд, пас ман шуморо баъди аз 3 соат мунтазир мешавам. Аммо ҳоло бо ҳам мебинем ки лимит ҳаст ё нест ва ё чӣ гуна сокинони шаҳри Душанбе ҳамагӣ 8 соат дар як шабонарӯз барқ доранд. Ин ҳолат як ҳафта ба ин су идома дорад, ҳарчанд худи сокинони шаҳри Душанбе мегӯянд дар солҳои гузашта ёд надоранд ки маҳдудияти барқ аз моҳи сентябр оғоз шуда бошад. Аз чунин вазъият ҳоло бештар аз ҳама тоҷирон зиён мебинанд ва мегӯянд ҳавои гарми рӯз ва набуди барқ маҳсулоти онҳоро ғайриқобили истифода кардааст. Ҳарчанд ширкати барқи тоҷик вуҷуди лимитро дар кишвар рад мекунад. ҳамкорони мо дар барномаи хабарӣ гузоришеро дар ин замина ба шумо пешниҳод хоҳанд кард. Дар зимн ширкати барқи тоҷик ки масъули назорати таъмин бо нирӯи барқ дар Тоҷикистон аст, ҳамоно яке аз калонтарин корхонаҳои қарздор боқӣ мемонад. Бонки ҷаҳонӣ гуфтааст бисёре аз корхонаҳои азими давлатии Тоҷикистон ки даҳҳо ҳазор нафар дар онҳо кор мекунанд, бисёр кам даромад мегиранд ва ё ин ки зиёновар ҳастанд. коршиносони ин ниҳоди байналмилалии молӣ ба давлат тавсия медиҳанд ки барои беҳтар кардани вазъи ширкатҳои давлатӣ бояд назорати молии онҳоро дуруст ба роҳ монанд. Чаро корхонаҳое ки дар асл бояд сердаромад бошанд, баръакс фаъолияти худро аз ҳисоби қарзҳо идома медиҳанд. яке аз дигар мавзӯест ки дар барномаи имрӯза матраҳ хоҳем кард. қуфл ба дари дарвоза. ширкати ҳавопаймоии Осмон Эйр аз идомаи кор дар Тоҷикистон даст кашид. ин ширкати эронӣ аз соли 1990 дар Тоҷикистон фаъол буд ва ҳафтаи 2 маротиба ба Эрон парвоз анҷом медод. Вале тавре ба ҳамкорони мо маълум шуд аз рӯзи 21 сентябр ба ин тараф кормандони ин ширкат фаъолият надоранд. Сабаб дар чист? кӯшиш мекунем ба ин сол дар ҷараёни барномаи имрӯзи хабарӣ ҷавоб пайдо кунем. танҳо ҳаминро ёдовар мешавам ки муносибати Эрону Тоҷикистон дар як соли ахир ба сардӣ гароидааст ва бигӯмагӯҳҳо байни мақомоти ин ду кишвар идома дорад. дар воқеъ мавзӯи Эрон рӯзи гузашта дар маҷмаи кулли Созмони Милали Муттаҳид низ матраҳ гардид, аммо аз сӯи президенти Амрико. Дональд Трамп Эронро ба кӯшиши ба ҳам задани назму субот муттаҳам кард. дар айни замон рӯҳонӣ раиси ҷумҳури Эрон бошад таҳримҳои Амрикоро ҳамчун терроризми иқтисодӣ ном бурд. дар ин бора ҳам баъди 3 соати дигар тафсилот медиҳем. душанбе ба қабули раҳбарони кишварҳои муштаракулманофеъ омода мешавад. нишасти сарони ин давлатҳо 27 ва 28 сентябр дар пойтахти Тоҷикистон доир мегардад. интизор меравад ки дар кори ин ҷаласа президентҳои Русияву Беларус, Озарбойҷону Молдова, Қазоқистон, Қирғизистон ва Узбекистон ҳам иштирок намоянд. Аммо ба ҷои раҳбари Туркманистон ноиби сарвазири ин кишвар хоҳад омад. ин ҳам дар ҳолест ки раҳбарии даврии имсоли ИДМро ба Туркманистон месупоранд. Вале бояд бигӯям ки интизор меравад Шавкат Мирзиёев, президенти Узбекистон, на бо ҳавопаймо, балки аз роҳи заминӣ ба Тоҷикистон биёяд ва эҳтимолан дар роҳ ба сӯи Душанбе раиси ҷумҳури кишвари ҳамсоя корвони иборат аз 12 уштурро бубинад. 2 корвони пур аз бор, яке аз Самарқанду Бухоро, дигаре аз Хатлону Ҳисор ба шаҳрҳои ҳамдигар мераванд. чӣ гуна дар барномаи хабарӣ моро ҳамроҳӣ кунед ва ҳатман хоҳед дид. ва муфтии Тоҷикистон аз халифаҳои вилояти Мухтори Бадахшони Кӯҳӣ хостааст ки бар зидди ҷинояткорӣ хомӯш набошанд. Саид Мукаррам Абдуқодирзода аз ҷумла гуфтааст дар мазҳаби исмоилӣ низ чун мазҳаби ҳанафӣ бадиву бадкорӣ мазаммат карда мешавад. муроҷиати Саид Мукаррам Абдулқодирзода ба рӯҳониён дар Бадахшон баъди он садо дод ки 2 ҳафта пеш Эмомалии Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон аз вазъи ҷинояткорӣ дар ин вилоят изҳори нигаронӣ кард. халифаҳо ба ин муроҷиати муфтӣ посух медиҳанд. дар барномаи хабарӣ бишнавед. хуб бинандаи азиз, ман шуморо баъд аз 3 соат дигар бо хабарҳои аз ин бештар интизор мешавам, чунки имрӯз серхабарӣ ҳаст ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар ҷаҳон ва ҳамкорони зиёди мо дар минтақаҳои мухталифи Тоҷикистон кӯшиш мекунанд ки хабарҳои тозаро дар ҷараёни рӯз ба саҳми шумо бирасонанд. хабарҳое ки барои шумо ҳам фикр мекунам донистанашон муҳим аст ва дар робита ба ин ё он мавзӯъ шумо низ суолҳои зиёде доред ки мехоҳед
махсус аз мо, яъне аз радиои озодӣ барои ин суолҳоятон посух бигиред. ва ман ҳам боварӣ дорам ки шумо дар барномаи хабарӣ моро дар озодӣ видео канали махсуси радиои озодӣ ҳатман ҳамроҳӣ хоҳед кард ва дар вебсайти радиои озодӣ ки www.ozodi.org аст моро ҷустуҷӯ мекунед. ва агар хостед метавонед биравед ба шабакаҳои иҷтимоии радиои озодӣ ки саҳифаҳои махсуси мо дар онҷо саршор аз хабару гузоришҳои ҷолиб аст. ва навиштани саволҳои худатонро ба мо фаромӯш накунед, саволҳое ки на танҳо ба зиндагии шахсии шумо балки ба ҳаёти садҳо ва азорҳо сокинони Тоҷикистон дахл доранд ва мавзӯъҳои муҳими рӯз ҳастанд ва мо низ дар навбати худ талош мекунем ки дурустии ин ва ё он хабарро бисанҷем ва хабари воқеъеро бо тафсилоташ пешниҳоди шумо бинандаи бо вафои радиои озодӣ кунем. Бо изҳори сипос аз якояки шумо, ман Шалои Гулхоҷа баъди 3 соати дигар ҳамаи шуморо дар пахши мустақим мунтазир мешавам.